Ассалому алайкум бародарои ҷони ман, хуш омадем ба канали Апаи Осман ва ҳамаи шумо миннатдоремо барои лайк, комментария ва подписатсия. Ва ногуфта намонад бародарои азиз, дар канали мо ҳатман колокольчикро гирён кунед ва ҳамаи шумо мо миннатдорем барои дастгирии хуб ва гуфтаниам. имрӯз дар акс шумо мебинед Закиябону, яке аз ҳофизаҳои беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон ва эстрада, яъне Закиябону бо суруди беҳтарине ки хондааст, номаш бошад. Суруди беҳтаринаш тақрибан 3 моҳ пеш бе дидани ман зиёда аз 900,000 просмотр гирифтааст дар YouTube канал ва суруди дигараш бошад Ҳедил Ҳедил. Ин сурудаш зиёда аз 625,000 просмотр гирифтааст ва YouTube-ро ба ларза овардааст. Ногуфта намонад бародарои азиз, Закиябону дар ин аксаш дар Instagram сайти худ гуфтааст: Аллоҳ зебост ва зебогиро дӯст медорад. Рост, чунки мо ҳар як мусалмон бояд худро зебо ва хушбӯй бояд нигоҳ дорад. Ва бародарони азиз, ногуфта намонад дар канали мо ҳатман подписатсия кунед, лайкро зер кунед ва колокольчики каналро ҳатман гирён кунед, яъне ки дар якум монед, чунки аз хабарҳои канали мо бояд бохабар бошед шумо. ва боқӣ сарбаланду обод бошед. Паноҳатон бар Худовод.